ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад аз ҳодисаву воқеаҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқ вайронкуниҳои маъмурӣ ва коргузории милитсия дар самти таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ маълумот медиҳад. имрӯз дар барнома тамошо кунед. роҳзанӣ дар рӯзи рӯшан. сокини ноҳияи айнӣ бо ҷурми роҳзанӣ дастгир шуд. буҷилбозии бурднок ҷамъияти махфии қиморбозонро дар ноҳияи Спитамен ошкор карданд. ман худам дурнуқхон ба дур омада ҳаме касал хоная нимаша фурӯхта ҳама ҷоя кредитай. дӯст ба даст афтод. тасарруфи ду сар гов аз ҷониби зан дар кони бодом. қаллобӣ дастгиршуда маблағи 5 нафарро бо ваъдаи кофтани чоҳи амудӣ ба манфиати шахсӣ истифода бурд. ҳаракат карда камбудиро ислоҳ карда рӯзои наздик барқарор карда дигар ин кирдорро даст намезанам. корбарӣ бо шеваи нав ба хотири тоза кардани шаҳри Хуҷанд аз гадою талбанда. шаҳр ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. таваҷҷӯҳ намоед ба тафсилоти гузоришҳои барнома. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд сокини 44-солаи ҷамоати деҳоти Рарзи ноҳияи айнӣ Убайдулло Сайфовро дар содир намудани ҷинояти роҳзанӣ гумонбар медонад. гумонбаршуда дар ҳолати мастӣ дар ҳудуди маҳаллаи 34-уми шаҳри Хуҷанд ба марди 46 сола дар афтода ӯро латукуб ва телефонашро тасарруф намудааст. дар шаҳри Хуҷанд бо даъвати ҷалбдида сари вақт ба ҷои ҳодиса ҳозир шудани нозири минтақавии милитсия имкон дод ҷинояти дараҷаи хафнокиаш махсусан вазнини роҳзанӣ бо изи гарм ошкор ва содиркунандаи он боздошт шавад. санаи 3 март тахминан соати 11:30 шаҳрванд Сайфов Убайдулло Ҳасанович соли таваллудаш 1978 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Рарзи ноҳияи айнӣ дар ҳолати мастӣ дар ҳудуди истгоҳи нақлиётии роҳи Абрешим воқеъ дар маҳаллаи 34-уми шаҳри Хуҷанд қарор дошта бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр нисбати шаҳрванд Шӯҳрат Мансуров сокини 46-солаи шаҳри Хуҷанд зӯроварӣ намуда дар натиҷаи муноқиша бо истифода аз услуби муҳорибаи тан ба тан ӯро аз пой афтонида телефони мобилияшро ошкоро тасарруф намудааст. як кала задам ҷам бачара як кала задам телефонша гирифтам кали носумаш ман пой фурмадам як камаз зоди гудан ҷа камаз зад ҳамуҷа фарод кард. каҷрафторӣ бори аввал нест ки аз ҷониби гумонбаршуда Убайдулло Сайфов содир шуда бошад. ном бурда дар содир намудани ҷинояти роҳзанӣ аллакай собиқадор буда бо ҳамин ҷурм дар Федератсияи Россия суд шудааст ва дар Тоҷикистон низ барои содир намудани ҷинояти дуздӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб гардидааст. айни ҳол нисбати гумонбаршуда Убайдулло Сайфов бо моддаи 249 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷинояти оғоз ва ном бурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. шояд ин навбат кирдори нобарору беобрӯкунандаи ҷинояти гумонбаршуда ро ба роҳи рости зиндагӣ ҳидоят намояд. машғул шудан ба қиморбозии гурӯҳӣ дар хонаи истиқоматиро кормандони милитсия дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен ба қайд гирифтанд. бозиҳои бурднок бо ставкаҳои пулӣ тавассути буҷулпартоӣ сурат мегирифт. бо гирифтани ахбороти оперативӣ ва коркарди он кормандони шуъбаи дуюми раёсати Кофтукови ҷиноятии Вазорати корҳои дохилӣ як ҳолати ташкили ғайриқонунии қиморхона дар хонаи истиқоматиро дар ҳудуди ноҳияи Спитамен ошкор намуданд. тавре аз маводҳои санҷишӣ бармеояд гурӯҳи 5 нафараи сокинони ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен ҳуҷраи манзили истиқоматии ҳамдиҳаи худ шаҳрванд Худойбердиев Юлчи Мамадқулович соли таваллудаш 1968 сокини деҳаи Куркатро ба казинои маҳаллӣ табдил дода бо ташкили ҷамоматҳои хоса ба яке аз усулҳои анъанавӣ дар минтақаи Осиёи Миёна маъмули қиморбозӣ буҷулбозӣ ба бозиҳои саргармкунандаи бурдноки пулӣ машғул мешуданд. ман ба вай қумораш дар коне ман худам дурнуқхон ба дур омада ҳаме касал хоная нимаша фурӯхта ҳама ҷоя кредитай 120 000 кредитамай ҳамин ба бой додам ман ҳичи нагуфтам
ҳамзамон дар ҷамоматҳои қиморбозӣ ки ташкилкунандааш сокини маҳаллии Шарванд Турсунов Анвар Абдуллоевич соли таваллудаш 1986 будааст, гоҳ-гоҳ аз дигар минтақаҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят барои қиморбозӣ ташриф меоварданд. Ба фарзияи оперативи аксарияти дар давраи қиморбозӣ иштироккунандагон қиморбозони таҷрибадору ашадӣ мебошанд, ки аз суду зиёни ин гуна бозиҳои саргармкунанда огаҳӣ доранд. Дигаро ман маслиҳат мекунам, ки бозӣ накунад, одат шуда мемонад, худаш ба қиим мешавад. аз таҷрибаи ҳаётӣ дидаиму шунидаем, ки бурд ё фоидаи қиморбозӣ ба тасодуф вобаста аст. ашхоси гирифторшуда барои ба даст овардани ана ҳамон тасодуфи бурднок омодаанд тамоми дороии худро ба марра гузоранд. айни ҳол вобаста ба ҳолати ошкор гардида ҳаракатҳои тафтишотӣ ҷараён дошта, аз ташкилкунандагону иштирокчиёни қиморбозӣ ашёи гардишдиҳандаи бозӣ мусодира шудааст. ёдрас мешавем, ки бо назардошти оқибатҳои нохуши қиморбозӣ, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон барои қиморбозӣ ё ташкилу нигаҳдории қиморхона ҷавобгарии маъмурӣ ва ҳам ҷиноятӣ муқаррар кардааст. дар шаҳри Конибодом оиди дуздии моли калони шохдор ҷабридаи ҷиноят нозири минтақавиро хабардор ва аз рӯи дастури ӯ амал намуд, ки ба ошкориёбии ҷиноят бо изи гарм мусоидат кард. дар ҷинояти мазкур ҷавонзани 30 сола гумонбар аст. дар заминаи робитаи устувор бо аҳолӣ нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Конибодом тавонистанд боз бо изи гарм ҷинояти дуздии чорворо ошкор намоянд. ҳолати мазкур далели он аст, ки алоқамандӣ ва ҳамкории ҷомеа ва милитсия роҳи натиҷабахшест барои дастрасӣ ба ахбороти фаврӣ ва назорати набзи криминогении минтақаи маъмурӣ. тавре милитсияи шаҳри Конибодом иттилоъ медиҳад, Шарванд Ҷумаева Зилула Муҳаммадшарифовна, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Зарзамини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, санаи 25 март тахминан соатҳои 2:30 бо мақсади содир намудани ҷинояти дуздӣ ба назди оғилхонаи бошишгоҳи саҳроии Шарванд Малик Мадалиев воқеъ дар деҳаи кӯчкаки ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоев омада, қулфи дари даромадгоҳи оғилхонаро шикаста, аз дохили оғилхонаи мазкур 2 сар моли калони шохдор тасарруф намудааст, ки зарари он 10 000 сомониро ташкил медиҳад. оиди дуздии моли калони шохдор ҷабридаи ҷиноят нозири минтақавиро хабардор ва аз рӯи дастури ӯ амал намуд, ки ба ошкориёбии ҷиноят бо изи гарм мусоидат кард. ҳангоме ки гумонбаршуда Ҷумаева чорвоҳои тасарруфшударо бо роҳи хилват пиёда пешандоз карда мебурд, дар ҳудуди деҳаи Шурқурғони шаҳри Конибодом, аниқтараш назди оромгоҳи деҳаи мазкур боздошт мешавад. гумонбаршуда Зилула Ҷумаева бо сабабҳои аз ӯ вобаста набуда ҷинояти қасдонаи пешбинӣкардаашро ба охир нарасонида бошад ҳам, кирдори ӯро тафтишоти пешакӣ тибқи талаботи моддаҳои 32 ва 244 кодекси ҷиноятӣ бандубаст намуд. нисбати охирон бо назардошти ҳомиладорӣ чораи пешгирӣ дар намуди забонхат барои тарк накардани маҳалли истиқомат татбиқ шудааст. ҳамзамон чорвои тасарруфшуда ба соҳибаш баргардонида шуд. ошкор гардидани ҷинояти мазкур бори дигар собит намуд, ки дар робита будани шаҳрвандон бо милитсия аз ҳар ҷиҳат аз манфиат холӣ нест. идомаи барнома. мақомоти милитсияи шаҳри Гулистон дар асоси муроҷиати ҷабрдидаҳо мардумфиребии Каримҷон Норматов, сокини шаҳри Гулистонро ошкор ва нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. ваъдаи кофтан ва ба истифода додани чоҳи амудӣ шеваи тақаллубкориҳост, ки 5 нафар фиреб хӯрдааст. аризаҳои даъвогии шаҳрвандон ба мақомоти милитсияи шаҳри Гулистон нисбати Норматов Каримҷон Худойбердиевич соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи шаҳри Гулистон дар хусуси барқарор кардани зарари молумулкӣ сабаб шуд, ки нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. ин нафар роҳи мардумфиребиро ихтиёр карда бо ваъдаи кофтан ва ба истифода додани чоҳи амудӣ хоҷагидорон, сокинони шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Деваштиҷ ва Истаравшанро аз буварияшон сӯистифода ва пешпардохти хизматрасониашро аз 43 000 сомонӣ то 80 000 сомонӣ гирифта ваъдахилофӣ намудааст. аз кирдори кирагин пушаймон ҳаракат карда камбудии ислоҳ карда рӯзои наздик барқарор карда дигар ин кирдорро даст намезанам. тафтишоти пешакӣ иттилоъ медиҳад, ки нимаи дуюми соли 2021 ва семоҳаи аввали соли 2022 давраест, ки ҷабрдидаҳо бо гумонбаршуда вохӯрда барои иҷрои хизматрасонӣ маблағи пулӣ пардохт карданд.
масалан Фурқат Олимов сокини ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонӣ ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои таҳияи чоҳи амудӣ ба гумонбаршуда 70 000 сомонӣ, ба ҳамин монанд Фирдавс Ҳоҷибоев сокини шаҳри Хуҷанд 80 000 сомонӣ пешпардохт доданд. ҷабрдидаҳо умедвор буданд ки дар мавсими имсолаи кишту кор ба танқисӣ оби полезӣ дучор намешаванд. зеро гумонбаршуда Нурматов ҳамчун мутахассис таҳиягари чоҳи амудӣ онҳоро бовар кунонида буд ки дар муҳлати муқарраршуда хоҷагиашон соҳиби чоҳи амудӣ мешавад. аммо таври аён гашт ваъдахилофӣ ва тақаллубкории қасдона аз ҷониби Нурматов ҳадафи ободкории онҳоро барбод дод. нафарони бо Каримҷон Нурматов додугирифти пулӣ дошта ё аз кирдорҳои ӯ зарар дида метавонанд тавассути телефони боварӣ 6 22 22 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳалли зисти худ хабар диҳанд. вақтҳои охир дар шаҳри Хуҷанд пайдо шудани афроди садақаҷӯ ва талбанда ки майл ба зиндагии муфтхӯрона доранд ба назар мерасад. саҳни мағоза, даромадгоҳи масҷид ва мавзеъҳои серодам ҷои ин тоифа инсонҳост. мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд ба хотири пешгирӣ аз чунин ҳолатҳо шабона чорабинии ҳуқуқӣ гузаронид. нозирони минтақавии милитсияи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд вазифадор карда шуданд ки ҳудуди маъмурии хизматиашонро ҷиҳати пешгирӣ аз гаштугузори афроди майли талбандагиву гадоӣ дошта назорат кунанд. таваҷҷӯҳи асосӣ ба ҷойҳои ҷамъиятӣ, маконҳои сайёҳиву истироҳатӣ, бозор ва нуқтаҳои савдою хизматрасонӣ дода мешавад. ба таъкиди кормандони милитсия, садақаи мардум ки аз рӯи дилсӯзиву раҳмдилӣ дода мешавад ба зиёд шудани талбандаҳо мусоидат намуда истодааст. имрӯзҳо дар баробари афроди ҷугитабор ва нафарони дар ҳақиқат маъюбу нуқси ҷисмонӣ дошта талбандаҳо аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ зиёд ба назар мерасад ки новобаста аз солимиву бардамӣ ва дорои қобилияти меҳнат будан рӯзгори муфтхӯронаро пеш мебаранд. баъзе аз онҳо дар баробари саломатӣ, нақлиёти шахсӣ, хонаву дари обод фарзандони баркамол доранду худро бар дурӯғ, фақиру бечора вонамуд карда ба талбандагӣ ҳамчун касб одат карданд. дар ҷараёни чорабинии ҳуқуқӣ бо номи шартии талбанда ки милитсияи Хуҷанд шабона гузаронид, теъдоди наздик 30 нафар талбандаҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Бобоҷон Ғафуров ва Хуҷанд асосан аз назди марказҳои савдо, саҳни масҷидҳои ҷомеъ, даромадгоҳи ошхонаю тарабхона ва боғҳои фароғатӣ ҷамъоварӣ шуда ба шӯъбаи милитсия барои суҳбату корҳои инфиродӣ ва таъсиррасониҳои тарбиявӣ дастрас карда шуданд. барои пешгирӣ аз шуғли номуносиби талбандагӣ милитсияи шаҳри Хуҷанд ҳамарӯза корбарӣ намуда бо таъсиррасониҳое ба мисли дастрас намудан ба шӯъбаи милитсия ва маҳдуд кардани гаштугузори озодонаи талбандаҳо фазои фаъолияти онҳоро номувофиқу танг месозад, то ин ки аз гадоӣ даст кашанд. то санаи 20 апрели соли равон 205 нафар шаҳрвандон зодагони Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои ҳамсоя ки то ин дам баъзе аз онҳо шаҳрвандии ягон кишварро ба даст наоварда буданд, бо татбиқи меъёри қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, соҳиби гувоҳномаи иқомати доимӣ гардиданд. қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, баъди мавриди амал қарор гирифтан, шурӯъ аз 18 декабри соли 2019 аллакай вазъияти шаҳрвандии чандин нафарро хуб гардонид. зеро соҳиби гувоҳномаи иқомат шуданд ки дар идома шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба даст хоҳанд овард. бо дастури роҳбарияти хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ бо назардошти он ки муҳлати амали қонуни мазкур кам мондааст, кор дар ин самт ҷонно карда шуда бо таъсиси гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби кормандони бо таҷрибаи хадамот ва ҷалби намояндагони ташкилоти ҷамъиятии ҳуқуқ ва беҳбудӣ ба минтақаҳое ки шаҳрвандони таҳти амали қонун қароргиранда бештар аст сафарбар мешаванд. вазифаи гурӯҳҳои корӣ бори дигар фаҳмонидани моҳияти қонунии мазкур, мусоидат дар тезонидани ҳуҷҷатгузорӣ, ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳои ҷамъоваришуда ва дар ҷояш бартараф намудани камбудиҳо мебошад, то ин ки нафарони эҳтиёҷманду таҳти афв қароргиранда муайян ва тавонанд шаҳрвандиро ба даст оранд. дар минтақаи суғд гурӯҳҳои корӣ ба шаҳру ноҳияҳои Конибодом, Исфара, Истаравшан, Панҷакент, Спитамен, Зафаробод ва Деваштичу шаҳристон ки теъдоди бештари мавриди амали қонуни афв қарор гирифтагон истиқомат мекунанд, коргузорӣ намуда шаҳрвандонро аз сабукиҳое ки қонунгузор муқаррар кардааст баҳравар менамоянд. ин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв маҳз бо
талошу ташаббусҳои муҳтарам пешвои муаззами миллатамон арзи вуҷуд кард, имрӯз амал карда истодааст. ба шаҳрвандоне ки аз шаҳрвандӣ маҳруманд, ба шаҳрвандоне ки шиноснома надоранд, ба шаҳрвандоне ки оид ба ҳамин масъалаҳо мушкилӣ дар пешашон меистод, ин қонун хеле гуфтан мумкин сабукӣ медиҳад. ин қонун мусоидат мекунад ки шаҳрвандони мамлакати мо, шаҳрвандони ватани мо дар давлати демократии ҳуқуқбунёди ҷумҳурии Тоҷикистон озодона ва бо хотири ҷамъ ҳаёт ба сар баранд. асосҳои қабул намудан ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ва омилҳои аз даст додани шаҳрвандӣ, фаҳмонидани меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, мавзӯъҳои меҳварии ҷаласа ва мулоқотҳо мебошанд. шеваи корбарии хонагаштак аз усули дигари корбарӣ аст, ки ҳайати гурӯҳи корӣ аз он истифода бурда бо шахсони мавриди амали қонуни афв қароргиранда хизмат мерасонанд. ёдовар мешавем ки қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқӣ ва ташкилӣ аз ҷониби давлат гузаронидани иқдоми якдафаина оид ба афро ҷиҳати қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванди давлатҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд муқаррар менамояд. шахсоне таҳти амали ин қонун қарор мегиранд ки онҳо то санаи 31 декабри соли 2016 ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гаштанд. من جوربیکو مشهوره همین قد سال باز به حجت گشتگی بودم. رحمت همین پریزیدنتامو با اینقدر دستگیری کردن با همین قانون عفو برآوردن. من هم به حجت دار شدیم. به اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان منتداری خویش را اظهار می‌نمایم که من 17 فوریه سال 2022 دارای گواهنامه اقامتی گشتم. муҳлати муайянсозӣ ва қабули аризаҳо оид ба қайдгирии вазъи ҳуқуқии шахсоне ки таҳти амали қонуни афв қарор мегиранд то санаи 25 декабри соли 2022 муқаррар шудааст. ба иттилои масъулин, корбарӣ дар ин самт имкон додааст ки дар қаламрави вилояти Суғд 806 нафар мавқеи шаҳрвандии худро муайян ва барои ба даст овардани шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ба хадамотҳои шиносномадиҳӣ муроҷиат намуданд. то санаи 20 апрели соли равон 205 нафар шаҳрвандон зодагони Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои ҳамсоя ки то ин дам баъзе аз онҳо шаҳрвандии ягон кишварро ба даст наварда буданд, бо татбиқи меъёри қонуни мазкур соҳиби гувоҳномаи иқомати доимӣ гардиданд. рӯзҳои наздик боқимонда муроҷиаткунандагон низ ин гуна ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳандаро ба даст хоҳанд гирифт. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. тавре аз ҷараёни барнома маълумот гирифтед. ҷиноятсодиркунию каҷрафторӣ ҳамеша инсонро сархам менамояд. ба амалҳои шоистаю солеҳ пайравӣ намуда номи некро ҳифз ва сарбаланд монед. мо таҳиягарони барнома то дидори навбатӣ ба шумо тансиҳатӣ ва хонаободӣ таманно менамоем. хайр.